لبخند بی دلیل زیبایی اصیل شبگری های مست صبح خمار من دار و ندار من دریا کنار من ابر بهار من از گریه هم تویی راه فرار من ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. аз ҳаматон миннатдорум. хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. барои ужин гуляш тайёр кардастам. дар дегча 1 стакан равғана рехта, ним кило курина грудкаи реза мекунем меандозем, кам тарак бирён мекунем. баъд 5 дона пиёза реза карда меандозем, бо камакак бирён мекунем. ман хеле ҳамаи зербакҳои авқота сурхи бад намекунам, кам тарак бирён мекунам, тамом. баъди пиёз бирён шудан 3 қошуқ тамад андохтум. ягон 1 минути дигар бирён мекунем. баъд приправа, чӣ намуд приправае ки хоҳен ҳавая меандозен. ғураи гашнич андохтум, мурч, зира, 1 қошуқ намак. хай бо намакша мебинем, каму зиёдша туғрӣ мекунем. ду қошуқ орда андохта 1 минути дигар бирён мекунем, баъд оба мерезем. баъди оба рехтан инам хел хуш рукада алараш мекунем, ҳамун орди рехтагӣ ҳамаш об шава. дута баргаки лаврови лист андохтум дегда, ҳамин хел газа паст мекунем, мемонем 35-40 минут меиста тайёр мешава. анаиҷа хӯрокмон тайёр шуд. пешушда бринҷ ҷӯшондагиум, болошда физалис мондум, зербака хайда як параи дигаш рехтам, болошда зелен. хӯроки осон пазаки ба маза мешава. шумонам тайёр кунен, маъқул мешаватуна. салом алейкум азизони дили мама, буракума гирифтам духтаракои азизу меҳрубони ман. ҳамаш закасе ай клиентский чат намешава, наметонам баҳонаҷӯира кам кинедам. клиентский чат он қати бисёр серьёзни кор кинем духтаракои азизи дили ман. надоруҳои ки дидестем мехоҳам дар бораашон маълумот диҳам. духтаракои азизи меҳрубон, сикрени вастоб ай сиёҳдона тайёршудагиай пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам беғарзи марг ба тамоми тар давоя гуфтагиай. духтаракои азизи меҳрубон, компания фабели капсулаша бовардагиай ай чойни тимин кис алҳинди и хелби ай се чиз тайёршудагиай. духтарако мо ҳамира дар хонаводамон как паристамол истифода мебарем, ҳама вақт мехӯрем. дар як рӯз тарзи хӯрданаш 2 маротиба саҳару бекор. покиза вируси сар танис мекунад, жулудка узви баданта бовар мекунад. духтарако дар гардиш медорад, ҳам қадар иммунитетуна мустаҳкам мекунад ки ба дараҷаи 6 капсула дорад. дар духтарако 1 моҳ 1 курс лечение. духтаракои азизи меҳрубони ман, касоне ки бефарзанда мехоҳад ки фарзанддор шавад, паддержка эндокринни система барои зан ҳам барои мард. шахсоне ки мехоҳанд заказ кунанд, марҳамат дар рақамҳои болои экран буда занг занед, тамоми нозукиёша мефаҳмонам. тарзи хӯрданаш дар як рӯз 2 маротиба 6 капсула дорад. беҳтариноше аввал худованд метия фарзанда, баъдан мо сабабкор мешавем. духтаракои азизи меҳрубони ман, касоне ки касали қандай метавонад ки контрол сахар анами капсуларо ай компания фабели истеъмол кунанд. молекула фор духтарако 6 капсула дорад. дар дарунаш 2 маротиба хӯрданаш мумкин аст. саҳару бекор. қанда нормалӣ нигоҳ медорад, не паст мешавад, не баланд. рӯз то рӯз ҳамун вируси бадани шумо ай танаи шумо неста, нобуд мешавад. дар хона ҳама вақт проблема ҳаст. духтарако ой кудако додвой мекунад, дигар сарои мо намебардора. уже гуфтигако ки тамом кардагем. офаринои ки модарам. духтаракои азизи меҳрубон, баланс нерви система дар як рӯз 2 маротиба хӯрданаш мумкин аст. саҳару бекор 6 капсула дорад. покиза ҳамун рагҳое ки чӣ қадар нерви мекунед, ҳамонро ором мекунад, узви бадани шумо ором мешавад. вақте ки ира мехӯрем ку баъд ира хӯрдан мегӯем ки модарам нав таваллуд кардагиай. дастсафка дар тамоми ҷо дорем. марҳамат барои заказ дар рӯи экран чизеро ки мебинед духтаракои азизи меҳрубон бурда мерасонам. касоне ки мехоҳад ки дар командаи ма ай 12 май то 1 июн регистратсия мешаванд. тарафи тоҷикистон 230 сомонӣ харидорӣ мекунанд. тарафи россия бошад 1500 рубл. сета анами набори ки дидестем барои тозагии хона. духтаракои азизу меҳрубон падарка мегирем. бо шахсан ма худум беҳтарин падаркора барои шумо
мондагӣ. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, касе ки дар ширкати Фаберлик кор кардан хоҳад ё ин ки ягон маҳсулоти ягон фирмаи харидорӣ карданӣ бошен, марҳамат инами номеро нависен. Насибаҷон ҳамаша мефаҳмонатуна. И хоҳарак старший директори Фаберликай. Заказ карданӣ бошен, ай личной кабинети худаш заказ мекунатуна мегирен. Кор карданӣ бошен, регистратсия мекунатуна. Хай видеоша мондам, пура када худаш фаҳмондаги ай бо дуюм карата такрор кардани ман шарт нест. Ссилкаи Инстаграм, шунакати группаи WhatsApp да якум комментария закрепить када мемонам. Марҳамат, дар оян чи саволе ки дорен, ҳамашда ҷавоб метиҳатуна. Иҷада диетический десерт тайёр кардастам барои маҳсулотҳои даруну шумода. 500 грамм творог дар курай, якта анор, якта нок, баъд 6-7 дона зардолу, 200 грамм дига клубника. Ҳамаша тоза када шуштум реза кардам. Инам хелда миска 500 грамм творога андохта. Меваҳои реза кадагимона болошда мерезему алараш мекунем. Дар хонатон чӣ намуд мевае ки дошта бошен, ҳавая истифода кунен мешава. Десерти бамаза ки полезный меша. Баъди десерт тайёр шудан креманки ёда гирифта барои кӯдакҳо болошда с гӯшонаи молоко рехтам. Барои худмон боша асал. Диетада бошен асал резем болошда. Кӯдакҳои ма творога ва пише намехӯрдан. Ай рӯзе ки нам хеле десерт тайёр мекунам, маъқулш дагайшона мехӯранд. Даже Мақсуҷон бачаки 3 сола мехӯра. Маъқулш дайша. Инам хел десерти тайёр кардаги ма креманки ёда гирифта болошда с гӯшонаи молоко рехтам. Гелос мондам, баъд камтараки миндальни лепестки рехтам. نفسای منی تو صدای منی حالم خوبه با تو کنار ана иҷада боша бо дигар рӯзай барои абетӣ макарон шурбот тайёр кардастам. Дар дег камтарак равғана рехта 250 грамм гӯшти гова реза кардам андохтам. бачаҷоном хаб кун. Бирён мекунем. Баъд якта пиёз, дута картошка, якта сабзӣ, якта помидор ҳамаша реза мекунем, меандозем. Бо камтари дига бирён мекунем, баъд обша мерезем. зербаки шурбоя 10 минут бирён кардам. 1 қошуқ намак рехтам дар нушта, 1 қошуқи дига приправаи универсальный. Иҷағурай гашнич, мурч, зира, паприка ҳамаш аларашакай. Инам хел мекобем, алараш мекунем. Баъд дар холодильник чи лубию нахути тар кардаги доштум, 1 пиёлаги айвай меандозем бо. Дар комментария якчанда хоҳарако савол додаги буданд ки ҳами лубию нахута дар морозилник мемонен ях када меиста.
баъде ки дар авқот андохтани хеле баъди пухтанаш сахтак намешава. Гуфтам хеле чанд та саволо шудаги буд. Не хоҳарҷона хушрак мепаза, мулоимаки хушрӯ мешава. инам хел дадек оба мерезем, газа паст мекунем, мемонем. Ҳами хел 40 минут меиста тайёр мешава, то лубю нахтакош мулоим шудана. Анаиҷа аймубайн 40 минут гузаштак шӯрбомон тайёр шуд. 250 грамм спагеттия шикаста андохтам. Ҳами хел 10 минути дига меҷӯша тайёр мешава. баъди тайёр шуданаш ай хотирам биромадай ки видео кунам. дар телеграм сурат гирифта мондам, видео кадан ай хотирам биромадай. Инам хеле шудаги буд, хӯроки бамазаки хушрӯ. Ана инуш боша бо дигар рӯзай ош тайёр кадаги будам. тарзи тайёр каданашай хеле короткая видео када шортс да мондаи будам ами ютубда. Инам хеле оши бамазаки хушрӯ шудаги буд. Дар каналум тарзи тайёр кардани ош бисёрай, барои ҳамин пурра када нишон надодам. инуш боша бо дигар рӯзай барои кӯдакҳо картошка бирён кадаги будам. пешшуда помидору бодиринг майда кадаги. якта подписчицам казачка ай Казоқистон мада падарка равон кадян. ина бинан ай Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ҳами давлатҳои мусулмонӣ тамошо мекаден. гарчанде ки забони мана намефаҳманд ки мая тамошо мекаден маъқул будай. бениҳоят хушҳол шудам. ана иҷада боша косметология омадагиём запис кадаги будам. барвақтарак омадам ки одам доштай. хавли ждать кадестам бо камакаки видео кадам барои шумо. неҷа кремакҳои фурӯшӣ дорам. ай ҳами кремо худошон истифода мекунанд ҳами рӯи одамодаю бачи бо мефурӯшанд отдельно. чистка лица омадагиём. хела вақт шудае ки накадам чистка лица, 5-6 моҳ шуд. нам хел омадам ҳоли хай ждать кадестам ози очратум мераса. ай косметология кор мабуд када биромадам. хона рафта мақсуҷона гирифтаму берун биромадем бо. яъне бозича коша гирифтай ҳозир бозӣ мекуна да песочница. Ага. Молодец, Пачиман. Вай, Шамгир. Угу. Вай, Шамгир, вай, Шамгир. На богасте. Вон там еще есть. Возьми. Максут, Максут. Вот эту тоже возьми. Молодец. Вот еще, Максик. Вот. Вот еще. Лопата. Молодец, Бачиман. Рафте, Мак. Да, коляска, мон? Рафте. Где коляска? Ама. Ова амка дибача? Ама. Чуньоча. иҷада мақсуҷону шаварам кати тамошо биромаде мега белая дача омадагием магазини эн видео рафтестаем мо даяду чи дар кураи ҳоз тамошо мекунем мегирем. ҷон Дальше вы говорите, какой интересный есть. ҳоз дадаш мебиям бачам.
магазинҳое тамошо кардем, хай чизои дар кориамона харид кардем, гирифтем. ҳозир ягон кафедро омада ужин мекунем. хеле тамошо кардем, гаштем, монда шудем, гӯшна шудем. байниҷа ресторани туркидро омада намхали якчанд намуд хӯрокако, шириниҳо заказ кардем, шиштем ужин кардему. ҳозир меброем мерем тарафи хона. ягар авқотомон зиёдӣ кардагӣ буд, сабои гирифтем. да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то навори оянда. лайк, подписатсия, комментария фаромӯш накунед. и охири наворда бозиҳои мақсуҷона мондагиём маъқул бошад тамошо кунед, набошад не дӯстони азизам. Aha. Ha, bozí ku bacham. Bozí ku.